21 январ дар Хуҷанд дар ҳудуди қисми низоми 3501 машқҳои тактикӣ баргузор шуданд. Тибқи иттилои сомонаи Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон, мақомоти ҳифзи ҳуқуқи вилояти Суғд усулҳои фурӯ нишондани эътирозҳои оммавӣ ва ошӯбҳоро кор карда баромаданд. Тибқи иттилои Вазорати корҳои дохилӣ, тамринҳо як ҳафта идома ёфта, ҳадафи онҳо ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ, ҳифзи ҷони сокинон ва ҳифзи моликияти ҷамъиятӣ ва давлатӣ ҳангоми тазоҳурот будааст. ба гуфтаи коршиносон, потенсиали эътирозии аҳолии кишвар ҳар рӯз меафзояд, алалхусус дар шароити мушкилоти иқтисодӣ, ки эҳтимоли зиёд режими Раҳмонро ба тарс овардааст. Вале мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ишора карданд, ки тамрини мазкур нақшагӣ будааст ва афзуданд, ки чунин тамринҳо ҳамасола барои санҷиши маҳорати кормандон баргузор мешаванд. ёдрас мекунем, ки мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Тоҷикистон чунин чорабиниҳоро дар нимаи моҳи майи соли 2018 дар Душанбе, пас аз гирдиҳамоиҳои эътирозӣ, ки дар Арманистон оғоз ёфтанд ва дар натиҷа ҳукумати ин кишвар иваз шудааст, баргузор карданд. Инчунин дар моҳи октябри соли 2014 режими Раҳмон дар робита бо гузоришҳо дар бораи гирдиҳамоиҳои ғайриқонунии мухолифин дар пойтахт, дар Душанбе ва як қатор шаҳрҳои калони кишвар чораҳои бесобиқаи амниятӣ андешида шуда буд.